салом бинандагони азиз, пешниҳоди шумост барномаи навбатӣ ҷасорат аз Академияи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд қайд намуд, ки курсантон муддати 5 сол дар ин боргоҳи донишомӯзӣ бо истифода аз шароити муосир таҳсил мекунанд. Бо ҳам меравем ва пурратар огоҳ мешавем. дар қадами аввал мо бо гурӯҳи курсант духтарон вохӯрдем. аз ин маълум гардид, ки дар Академияи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон духтарон низ таҳсил мекунанд. ин курсантони далеру шуҷоъ бо ба бар намудани либоси расмӣ намоиши зебоеро пешниҳод намуданд. гуфтанд ба маврид аст, ки қараули фахрӣ аз ҳисоби курсантдухтарон аз соли 2018 фаъолияти худро ба роҳ мондааст ва ин гурӯҳ дар чорабиниҳои ҷашнӣ ва маросими бо тантанаи пешвозгирии меҳмонони олимақом иштирок менамоянд. شکرانه از آن میکنم که یکی از جوانانی
دوران صاحب استقلالی کشور هستم. من پیش از همه میانه‌داری خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت میرسانم که برای ما جوان دختران چنین شرایط‌های خوب را فراهم آوردند. نوابسته از آن که ما زن دختر هستیم در برابر مردان آمده خدمت می‌نماییم. نه تنها مردهای زوربازو پیاندازند با نام ملیسه، سر کتف زنان همه درخشد نشانی سرخ آشام ملیسه. боиси қайд аст ки академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дорои шароити муосири таълиму тарбия ва донишомӯзии курсантон мебошад. бинои нави академия ки муосиртарин муассисаи соҳавӣ дониста мешавад, соли 2017 ба истифода дода шудааст. ин боргоҳи маърифат имконият медиҳад ки курсантон амиқан ба омӯзиш машғул шуда мутахассисони хуби соҳа ба воя расанд, зеро тарҳи бино бисёр хуб асту имкониятҳо васеъ. курсантони академияи вазорати корҳои дохилӣ албатта ба тариқи имтиҳон қабул карда мешаванд ва тӯли 5 сол ана ҳамун мактаби мардонагӣ, мактаби ҷасорат, мактаби хештаншиносиро дар ин ҷо мегузаранд ва аз мактаби бисёр пуртоқат, бо як сабурию бо як тоқати мактаби пуртоқатӣ мегузаранд ки дар оянда дар муқобили ҷиноят ва ҷинояткорӣ муқовиматпазир бошанд. гуфтам ба маврид аст ки раванди таълим ва дарсомӯзӣ дар академия дар мувофиқа бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон сурат мегирад, лекин низому муносибати ҳарбӣ ба мисли қисмҳои ҳарбӣ ҷоно карда шудааст. айни замон академия дорои 6 факултет, 24 кафедра ва 9 шуъба мебошад. пояи моддиву техникии академия низ муҷаҳҳаз аст. банда маҳз таҳсилкардаи худи академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад дар соли 2019 ва баъдан баъди хатми ин муассисаи олии низомии кишвар тӯли 2 сол мешавад ки дар ин муассисаи таълимии низомии олии кишвар ба ҳайси омӯзгор фаъолият карда истодаам ва албатта имрӯз боиси ифтихори мо ҷавонон аст, боиси ифтихори мо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ аст ва бахусус омӯзгорони ҷавони академияи вазорати корҳои дохилӣ аст ки дар як фазои тинҷу амонӣ, дар як фазои сулҳу субот кор ва фаъолият карда истодаем ва албатта ин ана ҳамон ғамхориҳои сараввал асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки ҳама вақт ҳамеша дар фикру андешаҳошон анаму пайваста дар самти ҷавонон аст ва ҷавононро дастгирӣ менамояд ва ин ҳам як боварӣ ва як
нерӯи қудрати тавоноӣ аст ки сарвари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ яъне ки боварӣ ҳосил намуда раванди омӯзиши дарсҳо равиши амалиро ба худ дорост, яъне омӯзгор кӯшиш мекунад ки ҳам ба таври назариявӣ ва ҳам ба таври амалӣ ба курсантон дониш омӯзад. синфхонаҳои лингафонӣ бо маънои томаш истифода бурда мешавад. асосан омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар ин гуна синфхона ба роҳ монда мешавад. тавре ки мушоҳида карда шуд, курсантон аз таҷҳизоти лингафонӣ хуб огоҳанду пурсамар истифода мебаранд. ҳар як синфхона вобаста ба ихтисосу факултети амалкунанда муҷаҳҳазонида шудааст. вақте ки курсант амалан ба омӯзиш машғул мешавад, аз худкунии мавзӯъ барояш осон мегардад. аз ин рӯ дарсҳои амалӣ барои худи курсантон низ ҷолиб аст. аз чунин муносибат ва равиши омӯзишу тайёр кардани курсантон дар оянда кадрҳои баландихтисосро интизор шудан мумкин аст. дар академияи вазорати корҳои дохилӣ шарту шароит бениҳоят дар сатҳи аъло қарор дорад. муаллимон устодон ба мо ҳам дарсҳои назариявӣ ҳам амалӣ нишон медиҳанд. мо дар баробари дарсҳои худ дар чорабиниҳои фарҳангӣ варзишӣ иштирок менамоем. мо дар оянда кӯшиш менамоем ки ҳамчун мутахассис ба халқу ватан ба пешвои миллат содиқона хизмат намоем. академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон мутахассисонро на танҳо барои худи мақомоти корҳои дохилӣ, балки ба тамоми мақомотҳои низомии кишвар, яъне ки мутахассисонро омода намуда дар як сатҳи баланд барои кору фаъолияти минбаъдаи онҳо дастуру ҳидоятҳо медиҳад ва тамоми ана ҳамон фанҳои лозима ё ки фанҳои дақиқ ё ки фанҳои тахассусие ки ҳастанд барои кор ва фаъолият намудани ана ҳамин мутахассисони нав ки баъди хатми академия ба фаъолияти мустақилона яъне ки оғоз мекунанд, дарсҳои лозимаро дар анами академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ба онҳо аз ҷониби ана ҳамин омӯзгорони баланди ихтисос яъне ки омӯзонида мешавад. бартараф намудани бетартибиҳои оммавӣ амалест ки маҳз ин гурӯҳ анҷом медиҳанд. хушбахтона дар ҷумҳурии тоҷикистон дар замони соҳиби истиқлоли кишвар чунин муносибат ба назар намерасад, лекин барои омода кардани кадрҳои лаёқатманд чунин ихтисос дар мактабҳои олии соҳавӣ аз ҷумла дар академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. мақсади ин гурӯҳ пешгирӣ аз бетартибиҳои оммавӣ дар шаҳр ва риояи қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми амал намудан аст. аз ин рӯ курсантон дар омӯзишҳои махсус ин амалро аз худ мекунанд.
мақсад омода намудан ё ки тайёр намудани гурӯҳи мазкур ин барои омодагӣ дидан ба бартарафсозии бетартибиҳои оммавӣ ва ҳифз намудани ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон аст. ин гурӯҳро мо ҳар сол аз курси якум гурӯҳ омода мекунем, яъне ҳар курс дар курси аввал ҳамин дарс ҳам мегузарад, омода мешаванд ва мин баъд дар фаъолияти хизматӣ ҳам дар роҳи курсандӣ ва ҳам баъд аз ба амалия ба кор баромадан дар фаъолияти хизматӣ истифода мебаранд. омӯзгорони академия гурӯҳе ки барои бетартибии оммавӣ омода карда мешавад, яъне дар 10-15 рӯз омода месозанд ва давомнокии худи ҳамин машқҳо худи ҳамин тамринҳои гурӯҳ ин аз 20 рӯз то 1 моҳра меравад. акнун шумо бинандагони азиз шояд ҳайрон шавед ки чаро дар академияи мазкур омӯзиши фанни химия ҷой дорад, лекин барои курсантони ин боргоҳ аз рӯи ихтисос ин фан зарур аст, яъне тарзи омӯзиш дигаргуна аст. барои ошкор намудани ҷиноят баъзан таҷрибаҳои химиявӣ зарур мебошад ва ба ибораи дигар курсантон таҷрибаҳоеро ҳосил мекунанд ки барои шаҳрвандони оддӣ иҷозат дода нашудааст ва дар оянда дар раванди фаъолияти оперативии ҷустуҷӯии худ истифода мебаранд. лабораторияи химиявии мазкур дар асоси дастури супоришҳои ҷаноби олӣ ки солҳои аз 2020-2040 солҳои фанҳои табиатшиносӣ ва дақиқ ва риёзӣ эълон намудааст, дар асоси ҳамин супоришҳо сохта ташкил карда шудааст. айни замон дар лабораторияи химиявӣ зиёда аз 10 кори лабораторӣ ки 55 таҷрибаро дар назар мегирад гузаронда мешавад. барои 55 таҷриба ҳама ашёҳои химиявӣ омода аст. дар ин ҷо на фақат аз фанни химия таҷриба гузаронда мумкин аст, балки аз фанҳои ҳуқуқӣ ҳам ба монанди фанни криминалистика таҷриба гузаронда мумкин аст. асоси фан пайвастагӣ ба ҳамин дорад ки барои курсандон барои оянда вақте ки таҷриба дар амалӣ мебуроянд бояд ки ҳама нозикиҳои фана донанд ки ҳамин донистани нозикиҳои фан барои хомӯш кардани оташ, барои муайян кардани пулҳои қалбакӣ ва дигар чизҳо истифода бурда мешавад. қоидаҳои ҳаракат дар роҳ низ яке аз утоқҳои академияро оро додааст. маълум мегардад ки ба ин самт низ таваҷҷӯҳи курсантон равона карда шудааст. аниқтараш ин равияи омӯзиш шомили кафедраи тактикаи махсус ва омодагии ҷисмонӣ мебошад. ҳар як қоидаи ҳаракат ба худ ранг, ишора ва маҳаллу вақти иҷрошавӣ дорад ки маҳз дар ин макон ба курсантон омӯзонида мешавад. таҷҳизоти муосири дидашаванда дар самти аз худкунии омӯзишгирандагон кӯмаки калон мерасонад.
ба қисмҳо ҷудо ва ҷобаҷо намудани яроқ аслиҳа барои ҳар як ҷавон писанду шавқовар аст, лекин моро зарур аст ки аввал аз назарияи он огоҳ бошем. дар ин макон тамоми аслиҳаҳо ҷой дода шудаанд, ҳатто ба қисмҳо ҷудо карда шуданду ҳар яке ба худ хусусияти хос доранд. албатта истифодаи он аз ҳар як шахс эҳтиёткориро талаб мекунад. аз ин рӯ курсантон вобаста ба қонуниятҳои муайян гардида дар синфхона амал мекунанд. акнун вақти он расидааст ки курсантон силоҳи оташнишониро ба қисмҳо ҷудо ва ҷобаҷо кунанд. яъне ин далерони ватан натиҷаи омӯзишро дар амал татбиқ мекунанд. истифодаи пайдарпай ҷавононро далеру ҷасур ва чолок намудааст. ҳатто духтарон низ дар таҳсил дар баробари писарон дар як сатҳ меистанд, зеро омӯзиш барои ҳама баробар ба роҳ монда шудааст. дар академия ҳамзамон шароити хуб барои мутолиаи китоб пешбинӣ шудааст. дар китобхонаҳои хурду бузург ҷавонон вобаста ба вақт омада ба мутолиаи китоб машғул мешаванд. асарҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон пурра як толлороро доданд ки ҳамарӯза ҳайати омӯзгорону курсантон аз онҳо пурсамар истифода мебаранд. илова бар ин адабиётҳои соҳавӣ мавриди диққати курсантон мебошад. ҳар як адабиёти мавҷуда дар самти донишомӯзии насли нав ва пурзур намудани зиракии сиёсии онҳо мусоидат менамояд. шоҳмод бозии зеҳнӣ аст. ҷасурӣ, мушоҳидакорӣ, чолокӣ, идоракунӣ маҳз аз чунин бозиҳои зеҳнӣ сарчашма мегирад. фаъолият намудани маҳфили шоҳмод дар академия саривақтиву зарурӣ дониста мешавад. боз ҳам шароити хуби даврон ба курсантон имконият медиҳад ки дар вақтҳои зарурӣ ба фароғату бозӣ машғул шаванд.
بینندگان عزیز، رسیدیم به انجام برنامه جسارت و برنامه امروزه از اکادمی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان پیشنهادی شما کرده شد. مادر وطن و تاجیکستان عزیز را دوست دارید. خیر.